бинандагони азиз, закӣ ва ҳушманди телевизиони Баҳористон, пешниҳоди шумо силсила барномаи суҳбати рӯз. Дар ин барнома тасмим гирифтем, ки вобаста ба як мавзӯи муҳим, ки аҳамияти байналмилалӣ дорад, суҳбат карда бошем. Ин ҳам қабули қадномаи Созмони Милали Муттаҳид 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда аст, ки ба мо шумо маълум аст, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин созмони байналмилалӣ пешниҳод карданд ва хушбахтона моҳи июни соли равон ин қаднома қабул гардид. Бо ин мақсад мо низ тасмим гирифтем, ки як суҳбати хоса дошта бошем. Дар студияи мо бо ҳузури муборакашон иштирок доранд сардори раёсати таҳлил ва ояндабинӣ, масъалаҳои амнияти минтақавӣ, маркази тадқиқоти стратегӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, номзади илмҳои таърих Саидҳомид Шарифзода. Хуш омадед. фикр мекунам, ки ин мавзӯъ, чуноне ки гуфтем, бисёр як мавзӯи муҳим аст, хусусан дар замони имрӯз. Сулҳ ин пойдории ҳар як давлату миллат аст. Сулҳ ин армони миллӣ доштани давлат аст. Пас ҳамин хотир хушбахтона ибтикороти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита пешниҳоди пешвои миллатро Созмони Милали Муттаҳид бо як қаднома қабул кард ва мо низ аз ин ҷонибдорӣ мекунем. Бисёр хурсанд ҳастем. Марҳамат, калиди суҳбат дар ихтиёри шумо аст. мехостем вобаста ба ин ташаббус бигӯед. ташаккури зиёд. дар воқеъ дар заминаи тамоми ибтикоротҳое ки аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ пеш гирифта шудааст, ҳамагӣ боиси ифтихор ва сарбаландии мо мебошад ва чанде пеш маҳз бо қадномаи махсуси Маҷмӯи Умумии Созмони Милали Муттаҳид ташаббуси навбатии ҷониби Тоҷикистон ҷиҳати эълон гардидани 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда, ки солҳои 2027-2036-ро дар бар мегирад, бо ҷонибдории зиёда аз 150 кишвари олам қабул гардид, ки ин давоми мантиқии ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. дар робита ба ташаббуси мазкур аминро гуфтан зарур аст, ки ин ташаббус ҳанӯз зимни суханронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлоси 79-уми Маҷмӯи Умумии Созмони Милали Муттаҳид ва баргузории ҳамоиши оянда ё ки саммити оянда, ки моҳи сентябри соли 2024 дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор гардида буд, пешниҳод гардид ва пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ дар робита ба вазъи ноустувор ва муташанниҷи сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии олам ибрози андеша намуда, таъкид намуданд, ки ҷиҳати поён бурдани танишҳои сиёсӣ ва он ноустувории иқтисодиву фарҳангӣ дар арсаи байналмилалӣ зарур аст, ки тибқи қадномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид, яъне 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда қабул гардад, ки хушбахтона охири моҳи июни соли 2026 ин ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ бо қадномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид. Бале. Акнун мехостем бигӯед, ки чаро маҳз Ҷумҳурии Тоҷикистон ташаббускори ин қадномаи муҳим гардид? ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахусус миллати тоҷик аз азал фарҳанги сулҳро як унсури муҳими давлату давлатдории худ медонад ва агар ба таърихи давлатдории миллати тоҷик таваҷҷӯҳ намоем, ҳанӯз дар аввалин эъломияи ҳуқуқи башар, ки аз ҷониби асосгузори давлати ҳахоманишиҳо, яъне Курӯши Кабир пешниҳод гардида буд, дар ин эъломия Курӯши Кабир таъкид месозад, ки ман ба Бобул бе ҷанг ворид шудам дар робита ба фарҳанги сулҳ ва фарҳанги таҳаммулпазирӣ. Таъкид месозад, ки ман сулҳу оромишро ба мардум эҳдо кардам, тақдим намудам, ки ин аз дарки амиқи фарҳанги таҳаммулпазирӣ ва таъмини
сулҳу субот дар таърихи давлатдории миллати тоҷик нишон медиҳад. Масъалаи фарҳанги сулҳ ва ҷонибдории Тоҷикистон аз сулҳу субот ҳам дар сатҳи миллӣ ва ҳам дар сатҳи минтақавӣ байналмилалӣ ҷойгоҳи хосаи худро дорад. Ва маҳз дар соли 1994 баъд аз қабули аввалин конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқрор ба таври райпурсии умумихалқӣ, мо дар моддаи 11-и Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардем, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати сулҳҷӯёнаро пеш мебарад. қабули ташаббуси навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дар сатҳи бонуфузтарин созмони байналмилалӣ ҷиҳати эълон гардидани 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда самараи сиёсати сулҳхоҳона ва сулҳҷӯёнаи пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон мебошад. саломат бошед. Воқеан ҳам сулҳ гуфтем, ваҳдат гуфтем, истиқлолият болотари он меистад. фикр мекунам, ки анамин фарҳанги баланди таҳаммулпазирии миллати тоҷик буд, ки шумо аз таърих ёдовар шудаед, моро оварда расонд ба ваҳдати миллӣ, ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон. Мехостем вобаста ба ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта бошед, ки дар сатҳи байналмилалӣ ин ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар саргаҳи онҳо пешвои миллат меистад, аз кадом зарурат сарчашма мегирад? вақте ки сухан дар бораи зарурати қабул ва пешниҳоди чунин ташаббусҳо аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон меравад, ташаббусҳои мо аз сатҳи миллӣ ба сатҳи байналмилалӣ интиқол меёбанд. ёдамон ҳаст, ки соли 2017 дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли ҷавонон эълон гардида буд ва мо медонем, ки соли 2024 ҳамзамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардида буд, ки маҳз дар заминаи ин талошҳо дар сатҳи миллӣ мо тавонистем, ки моҳияти тақвияту масалан рушди маърифати ҳуқуқиро ҳамзамон ба сатҳи байналмилалӣ барорем, ки дар асоси қадномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид низ соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидааст, ки инҳо зарурати ба худ хосро доро мебошанд. агар вобаста ба дигар заруратҳое, ки дар заминаи ташаббуси навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳувайдо мебошанд, ибрози андеша намоем, бояд таъкид намуд, ки ташаббуси навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон аз он бармеояд, ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ба низоъҳои бесобиқаи масалан байни давлатӣ, байни минтақавӣ ва байналмилалӣ мувоҷеҳ аст ва маҳз пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон зимни баромадашон дар раванди баргузории ҳамоиши оянда таъкид намуданд, ки бо назардошти поён бурдани ташаннуҷи низоъҳои сиёсӣ ва иқтисодӣ бояд ин қаднома қабул карда шавад. яке аз заруратҳои бисёр муҳими қабули қадномаи мазкур дар он зоҳир мегардад ва ман бо назардошти оне, ки шунавандагони асосии телевизиони Баҳористон бахусус ҷавонон наврасон мебошанд ва падару модарон низ дар ин замина ба ин телевизиони маҳбуби мо таваҷҷӯҳи хоса доранд. Мехоҳам таъкид кунам, ки имрӯз аз шумораи умумии аҳолии сайёра тақрибан 2 миллиарди онро ҷавонон ва наврасон ташкил мекунанд ва тибқи таҳқиқот ва таҳлилу арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ ва шохисҳои байналмилалии сулҳ имрӯз аз 1,9 миллиард аҳолии ҷавони сайёра тақрибан 19% он ё худ 470 миллион аҳолии сайёра, ки онҳоро ҷавонон ва наврасон ташкил медиҳад, дар фазои ҷангҳои ва низоъҳои мусаллаҳона зиндагӣ мекунанд, ки масъалаи таъмини ҳаёти осоишта, таълиму тарбияи онҳо яке аз масъалаҳои муҳим дар сиёсати ҷаҳонӣ, сиёсати минтақавӣ ва сиёсати миллии кишварҳо ба ҳисоб меравад, ки пешниҳоди ташаббуси навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷиҳати расидагии саривақтӣ ба ҳалли масоили мазкур мусоидаи ҷиддӣ менамояд. яъне муҳимтарин зарурати қабули қадномаи мазкур, ки бо ташаббуси Тоҷикистон қабул гардидааст, ин
расидагии саривақтӣ ҷиҳати ҳалли мушкилоти аҳолии ҷавону наврасон мебошад, ки ояндаи башариятро ташкил намуда таъмини шароити созанда ҷиҳати фаъолияти рушди устувори онҳо ва бақои ҳаёт дар сайёра мусоидати ҷиддӣ менамояд. саломат бошед. Ташаккури зиёд. Воқеан ҳам давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, чуноне ки шумо ишора кардед, ба насли ҷавон аҳамияти хоса медиҳад. Санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ зиёд дар ин самт фаъолият мекунанд,ниҳоди махсус дар ин самт фаъолият мекунанд. Ва гузашта аз ин поёнтари сухан ин фикр мекунам ки анамон фаъолият ё ки зиндагии шоиста муҳайё кардан барои кӯдакону наврасон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки кӯдакону наврасони мо як дурдонаиҳо ҳастанд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои онҳо фикр мекунам имрӯз тамоми шароитро муҳайё кардааст. Ва бисёр ҳам дурбинона аст ҳамин мафҳум ё ин ки ҳамин унвон, ки 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда. мехостем акнун иброз дошта бошед вобаста ба оне ки оё метавонад ин қатнома ба таҳкими сулҳу амният дар сатҳи ҷаҳон мусоидат кунад. бале, агар мо ба заминаҳои меъёрии ҳуқуқии қабули 10-солаи байналмилалии таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда назар афканем, бояд иброз дошт, ки маҳз дар заминаи баргузории иҷлоси 79-уми маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ва баргузории ҳамоиши оянда дар моҳи сентябри соли 2024 якчанд иқдомҳои хеле муҳим сурат гирифтанд. яке аз иқдомҳои бисёр муҳим ин паймон барои наслҳои оянда буд, ки маҳз дар моҳи сентябри соли 2024 аз ҷониби маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид тибқи қатномаи махсус қабул гардид. агар ба таҳлили матни амин паймон барои наслҳои оянда таваҷҷӯҳ кунем, он аз 5 қисми асосӣ иборат буда, яке аз қисмҳои асосии онро ҷавонон ва наслҳои оянда ташкил медиҳанд. ва дар заминаи анамин санади аҳамияти байналмилалӣ дошта мушаххасан таъкид мегардад, ки кишварҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд кадом иқдомҳоро ҷиҳати таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда пеш бигиранд. ва маҳз дар қисми хотимавии паймон барои наслҳои оянда эъломия барои наслҳои оянда қабул гардидааст, ки дар заминаи он кишварҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ вазифадор карда мешаванд, ки бояд тамоми талошҳои худро ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати рушди устувори наслҳои оянда ва таъмини шароити баробар ҷиҳати дастрасӣ ба илм, фановарӣ, иттилоот ва ҳамзамон баробарии гендерӣ барои наслҳои оянда тадбирҳои зарури андешанд. ва дар робита ба ин ҳатто фиристодаи махсуси котиби генералии Созмони Милали Муттаҳид таъин гардида комиссияи махсус ҷиҳати арзёбии масъалаҳои таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда низ ташкил кардааст, ки вазифаи он ҳамоҳангсозии фаъолияти кишварҳо ҷиҳати татбиқи муқаррароти эъломия барои наслҳои оянда мебошад. ва маҳз дар асоси шарҳи қатномаи мазкур, ки дар фазои иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон ва фазои иттилоотии байналмилалӣ нашр гардид, ҷониби Тоҷикистон аз ин ниҳодҳои Созмони Милали Муттаҳид ҷиҳати мусоидат ба тақвияти фаъолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷрои муқаррароти паймон барои наслҳои оянда ва эъломия барои наслҳои оянда изҳори андеша мегардад. маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ниҳодҳои хосае ҳаст, ки дар амалӣ кардани ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузорӣ мекунад. акнун ки ин 10 сола пешниҳод шуду қабул гардид хушбахтона, мо кадом чорабинои сатҳи баландро метавонем баргузор кунем, ки барои амиқан расидан ба мақсад мусоид аст? маҳз баргузории семинару машваратҳо ва форуму симпозиумҳои байналмилалӣ дар сатҳи миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ ҷиҳати
иҷрои муқаррароти паймон барои наслҳои оянда ва эъломия барои наслҳои оянда мусоидат намуда, масъалаи мазкур бевосита зери таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон буда, ҳамзамон тамоми ниҳодҳо ва ташкилоту идораҳои давлатӣ ҷиҳати инъикоси мазмуну муҳтавои 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда пайваста талош намуда, дар заминаи фаъолияти худ чорабиниҳо ва ҳамоишҳои муҳими сатҳи миллӣ ва минтақавиро баргузор менамоянд, ки ин ҷиҳати тақвияти шинохти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари сулҳҷӯ, сулҳхоҳ ва пешбарандаи сиёсати дарҳои кушод, ки моҳияти онро ба роҳ мондани муносибатҳои гуногунҷанба дар асоси манфиатҳои мутақобилан судманд ташкил метиҳад, мо метавонем ки ба он ҳадафҳо ва иҷрои муқаррароти асосие, ки дар заминаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда гузошта шудааст, расида бошем. акнун дар татбиқи ҳадафи қатънома ҷавонону наврасон чӣ нақш доранд? ё ин ки ба таври дигар гӯем, масъулияти ҷавонони мо, масъулияти наврасони мо чӣ аст? маъз ҳамин сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон боиси он гардид, ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шароитҳо ҷиҳати фаро гирифтани ҷавонон ба таҳсил, фаро гирифтани ҷавонон ба солимию солимгардонӣ фароҳам оварда шавад ва имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият намудани муассисаҳои таълимии типи нав боис бар он мегардад, ки муқаррароти паймон барои наслҳои оянда ва эъломия барои наслҳои оянда, ки унсури муҳими онҳоро дастрасии баробари ҷавонон ва наслҳои оянда ба илм, таҳсилот, дониш, фановарӣ ва иттилоот ташкил метиҳад, иҷро гардида бошад. Ва боиси таъкиди хос аст, ки муассисаҳои таълимии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дар ҳоли баргузории масалан чорабиниҳои илмӣ ва фарҳангӣ ба масъалаи тарғибу ташвиқи сулҳ ва фарҳанги сулҳ бевосита тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи таҳаммулпазирӣ ва дар рӯҳияи сулҳхоҳиву масалан ваҳдатпарастӣ таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир намояд. Ва тавре ки медонем, имсол дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне соли 2026, ки дар заминаи ироаи паёми навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ба Маҷлиси олӣ сурат гирифта буд, яъне эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли ободкорӣ ва таҳкими худшиносии миллӣ дар Тоҷикистон эълон гардидааст ва маҳз дар заминаи ташаббусҳои фарҳангӣ ва илмии пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон, бахусус баргузории озмунҳо ва чорабиниҳои илмиву фарҳангӣ, мо имрӯз талош менамоем, ки ҷиҳати дастрасии баробари ҷавонон ба илм, дониш, таҳсили босифат шароити мусоид ва арзандаро фароҳам оварда бошем, ки моҳиятан ба татбиқи муқаррароти санадҳои қабулгарда ҳам дар сатҳи миллӣ ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ мусоидати ҷиддӣ менамояд. Ва бешак гуфта метавонем, ки баргузории чорабиниҳо ва ҳамоишҳои фарҳангӣ бахусус дар вақти баргузории масалан истироҳатгоҳҳои тобистона дар заминаи фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, аз ҷумла лагерҳои масалан тобистона, бояд бештар фарҳанги сулҳ, масалан ваҳдатгароӣ тарғибу ташвиқ шавад, зеро ҳамагон медонем, ки бе пойдории сулҳ, ваҳдату ягонагӣ ва ҳамбастагии миллӣ мо ба ҳеҷ як ҳадафҳои рушди худ ноил намегардем. Моро мебояд, ки бештар насли ҷавон ва ояндаро дар заминаи дӯст доштани масалан ватан, дӯст доштани модар, эҳтироми волидайн ва пеш аз ҳама тарғиби фарҳанги сулҳ ва таҳаммулпазирӣ тарбия намоем,
зеро маҳз фаъолияти босамари ҷавонон ва тавре ки пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳамеша ба ҷавонон ҳамчун як нерӯи созанда такя менамоянд, боиси он мегардад ки ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд низ дар сатҳи байналмилалӣ ҳамчун кишвари ташаббускор, ҳамчун кишвари сулҳхоҳ ва ҳамчун кишвари ваҳдатофар баромад намояд. пеш аз ҳама мақсад маром ва нияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон он аст ки насли ояндаи мо дар рӯҳияи тарбия ёбад ки воқеан мо ифтихор аз миллат, аз ватан, аз ватандорӣ кунем. ва шумо дар суҳбататон вобаста ба муҳимоти ин қатнома гуфтед, вобаста ба фаъолият, нақш ва масъулияти кӯдакону наврасон ва муассисаҳои таълимӣ гуфтед. фикр мекунам дар саргаҳи ҳамаи ин оила меистад. мувофиқи мақсад аст ки назари худро вобаста ба муҳимоти таҳкими сулҳ, муҳимоти таҳаммулпазирӣ дар оила бигӯед. дар баробари ду ниҳуди дигар, яъне давлат ва ҷомеа, оила яке аз унсурҳои хеле муҳим ба ҳисоб меравад, зеро ҷавонону наврасон қисми зиёди умри худро маҳз дар фазои оила мегузаронанд ва таваҷҷӯҳи пайвастаи волидон ба таълиму тарбияи масалан ҷавонону наврасон яке аз масъалаҳои бисёр муҳим мебошанд ва маҳз волидони муҳтарами мо бояд ба масъалаи эҳтироми ҳамдигар дар фазои оилавӣ, дар ҷомеа ва дар сатҳи кору фаъолият дар тарбияи масалан фарзандони худ таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир намоянд. бештар ҷавонону наврасон ва фарзандони худро ба масъалаи воқиф будан аз ҳамин ташаббусҳои созандаи роҳбари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ тарбия намоянд, зеро мегӯянд ки муҳимтарин унсури ватандӯстӣ ин пеш аз ҳама донистани дастовардҳои худ, ифтихор кардан ба онҳо ва тарғибу ташвиқи бештари онҳо дар сатҳи байналмилалӣ мебошад ва донистани ин ташаббусҳо, дарки моҳияти онҳо ва минбаъд низ ҷиҳати боз ҳам тақвият ёфтани фаъолияти Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ бевосита аз тарбияи ҷавонону наврасон дар фазои оила вобастагии хеле амиқ дорад. пеш аз ҳама бояд падару модарон худ ба масъалаҳои матраҳ таваҷҷӯҳ дошта бошанд ва баъдан фарзандони худро дар ин замина тарбия намоянд, зеро фарзандон ҳамчун ёки ҷавонону наврасон ҳамчун як насли бисёр ҳушманд ба ҷанбаҳои амалии рафтору гуфтори волидайн таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир мекунанд. яъне мо пеш аз ҳама фарзандонамонро на ба насиҳат балки ба рафторамон тарбия намоем, ки яке аз масъалаҳои хеле муҳим мебошад, зеро мутобиқат накардани гуфтори волидайн бо рафтори онҳо метавонанд дар замири масалан ҷавонону наврасон як таъсири манфии худро расонида бошанд. аз ҳамин хотир ман бо итминони комил гуфта метавонам ки имрӯз падару модарони мо дар заминаи ҷонибдорӣ аз сиёсати давлатии пешвои маҳбуби миллат ҳамон муҳтарам Эмомали Раҳмон фарзандони худро дар роҳияи ватандӯстӣ, эҳтиром ба муқаддасоти давлатӣ ва таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ тарбия мекунанд ва ҷавонону наврасони мо ҳамчун як нерӯи воқеан созанда ва фарзандони кӯрушу Эмомали Раҳмон минбаъд низ ҷиҳати таҳкими ҷойгоҳи Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ ва таъмини рушди устувори ватани азизамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. фикр мекунам ки ниҳоди аввалини маърифатомӯзӣ тарбия гирифтан, сулҳро пеша кардан, ин ҳамон муҳити оила аст ки шумо хуб ишора кардед. бояд ки падару модарони мо гуфторашон бо рафторашон мувофиқат кунанд. бинандагони азиз, дар барномаи имрӯза бо ҳузури муборакашон бо иродату садоқатмандӣ иштирок карданд сардори раёсати таҳлил ва ояндабинии масъалаҳои амнияти минтақавӣ маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, номзади илмҳои таърих Саид Ҳомид Шарифзода ва
صحبت کردند سر یک مسائل مهمی اهمیت ملی و بین المللی داشته. این هم باشد قبول قطعنامه سازمان ملل متحد 10 ساله بین المللی تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده. برای تشریفتون، برای قبول دعوت اظهار سپاس میکنیم. فکر میکنم که از صحبت شما بیننده عزیز تلویزیون بهارستان غذای معنوی میگیرن و از تشبس‌های حکومت جمهوری تاجیکستان بار دیگر آگاه میشن و جانبداری میکنن. و بینندگان عزیز، اینجا میرسیم به انجام سلسله برنامه صحبت روز. خیر، تنصیحت و سعادتمند باشید.